шаби душанбе бисёр амрикоиҳо то дер нахобида иттиҳоми 97 саҳифаии достони додгоҳи ноҳияи фултонро алайҳи президенти собиқ Доналд Трамп ва 18 ҳамҷавобгари ӯро тамошо карданд. як ҳайати калони ҳакамон иттиҳоми 19 нафарро бар асоси қонунҳои Ҷорҷиа бетағйир гузошт ва ин нафаронро дар маслиҳати ҷиноии пешакӣ барои бекор кардани натиҷаҳои интихоботи соли 2020 ин аёлат гумонбар медонад. уиллис ба Трамп ва дигар ҷавобгарон то нисфи рӯзи 25 август вақт дод ки ба додгоҳ ҳозир шаванд. Як коршинос гуфт ки ҳамаи онҳоро дар як гурӯҳ муҳокима хоҳанд кард. ин чиз аз ҳар ҷиҳат хуб нест, чун агар шумо дар садри ин занҷира қарор дошта бошед, дигарон талош мекунанд бо далел ва бар зарари шумо баёнот бидиҳанд. Доналд Трамп дар шабакаҳои иҷтимоӣ иттиҳомотро маҳкум намуда худро бегуноҳ номид ва додистон Уиллисро як шахси берун аз контрол ва фасодзада гуфт. Трамп афзуд ки дар як нишасти матбуотӣ гӯё сохтакорӣ шудани натиҷаҳои интихоботро дар Ҷорҷиа исбот мекунад. Дар пайи тахминан 60 муҳокима дар додгоҳҳои дигар дар саросари Амрико то ҳол иттиҳомҳои ҳамсуни Трамп беасос номида шудаанд. амрикоро бори дигар бузург мекунем. ҳоло дар пешорӯи интихоботи соли 2024 Трамп дар миёни ҷумҳурихоҳҳо боз ҳам пештоз аст. Номзадҳои дигар аз интиқоди ӯ худдорӣ мекунанд. масъала ин аст ки мисли дигар ҷомеаҳо ҳар вақте аз як хат убур кардӣ ва муҳим нест ки ин кор хуб буд ё бад, ин кор дубора такрор мешавад. паёмади кори Доналд Трамп ҳам барои демократияи Амрико ҳамин аст. ӯ онро барҳам заду заифтар кард. дар Амрико бархе танҳо баъди ҳукми додгоҳ омода ҳастанд назар бидиҳанд. ман инро намедонам ва то замоне ки додгоҳ ӯро гунаҳкор набарорад, ӯ бегуноҳ аст. ин ҷо Амрико аст. Трамп мехоҳад мурофиаҳо то замони анҷоми интихоботи ноябри соли 2024 паспарто шаванд. Уиллис мехоҳад дар давоми 6 моҳи оянда барпо кунад. Трампро дар Нью-Йорк, Вашингтон ва Флорида ҳам мурофиаҳо интизоранд.